салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Салом алейкум наздикон, ҳамсинфон, ҳамсабақон. Ва имрӯз ман ҷашни мавлуд дорам, имрӯз зодрӯз дорам ва баъдан аз Аллоҳи якав ягона шукргузорам, ки дар зиндагӣ чӣ орзуе доштам, манро ба орзуҳоям расондааст. ман шабу рӯз шукргузорам, шабу рӯз дар намозҳоям дуо мекунам, дасти дуо мебардорам ва шукргузорам, ки Аллоҳ манро танҳо намонд. баъдан ҳаминро гуфтаниам, ки ҳар як дуои нек ё баде мо мекунем, фариштаҳо онро ба Аллоҳи ягона мерасонанд. дасти дуо бардоред дӯстони муҳтарам. ман дасти дуо мебардорам доимо, ки дар рӯи дунё тинҷӣ бошад, амонӣ бошад, ҳеҷ як оила яъне дарду ғамро набинад, мушкили ҳамагон осон бигарданд. баъдан ҳаминро гуфтаниам, ки орзуе дорам, ки боз ба хонаи худованд ба зиёрат равам, яъне Маккаву Мадинаву он ҷойҳои муқаддасро боз зиёрат кунам. баъдан орзуи дигарам ҳамин аст, ки худованд манро ба синни 100 сола бирасонад. илоҳо омин раббил оламин. ва дар синни 100 сола ба хонаи худованд ба зиёрат равам ва дар он ҷойи муқаддас ҷон ба ҳақ супорам. нафароне ки ҳамин дуои манро, ҳамин орзуи манро дастгирӣ мекунанд, дасти дуо бардоред. саломат бошед.